ҷиҳати фаровонии бозори истеъмолӣ ва ғанигардонӣ дастурхони сокинону меҳмонони пойтахт инчунин пешгирии болоравии нархи маводи озуқа дар арафаи ҳама иду ҷашнҳо аз тарафи сохторҳои дахлдор тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. Бо ин мақсад дар бозори Меҳргон ярмаркаи доиму амалкунанда ташкилу ба роҳ монда шудааст ки сокинон метавонанд ҳамарӯза аз ин ҷо дилхоҳ маҳсулоти ниёзи аввалро дастрас намоянд. Баҳри таъминоти аҳолии пойтахт ва меҳмонон бо маводи озуқавории ниёзи аввалия тариқи мошинҳо орд, картошка, пиёз, сабзӣ ва дигар маҳсулот вориди бозор карда мешавад. фаровонии маҳсулоти ғизоӣ дар корхонаи воҳиди давлатии бозори Саховат низ ба назар мерасад. Дар ин ҷо аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатӣ оид ба истеҳсол, харид, захира ва фурӯши маҳсулоти ниёзи аввали шаҳри Душанбе ва маъмурияти бозори мазкур ярмаркаи доиму амалкунандаи маҳсулоти хӯрока ташкил гардидааст ки ба андешаи масъулин нархи он назар ба дохили бозор аз 15 то 20% паст мебошад. Ярмарка фурӯши маҳсулотҳои кишоварзӣ ниёзи аввалия дар таваққуфгоҳи назди корхона ташкил карда шудааст. Аз дохили бозор бо фарқияти 20% арзонтар ба фурӯш гузошта шудааст. корхонаи воҳиди давлатии бозори деҳқон тибқи нақша чорабиниҳои омодагӣ ба ҷашни Наврӯз дар асоси шартномаҳои қаблан басташуда бо хоҷагиҳои деҳқонӣ айни замон 42 номгӯи маҳсулоти хӯроквории истеҳсоли ватаниро вориди бозор гардонида истодааст. барои бо маҳсулотҳои ниёзи аввалия ва нархи дастрас таъмин намудани шаҳрвандон дар даромадгоҳи дарвозаи марказӣ ярмаркаи фурӯши маҳсулотҳои ниёзи аввалия бо нархи дастрас ярмаркаи доиму амалкунанда ташкил карда шудааст ки он нисбат ба нархи фурӯшандаҳои соҳибкорҳои инфиродӣ 10-15% арзонтар мебошад. ҳоло дар назди бозори деҳқон 7 нуқтаи фурӯши орд ва маҳсулоти аз он тайёр мешуда, 3 нуқтаи фурӯши шакар дар назди даромадгоҳи дарвозаи марказӣ ташкилу ба роҳ монда шудааст ки ҳамарӯза сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе аз онҳо бемушкилӣ маҳсулоти лозимаашонро дастрас карда метавонанд.